боварӣ дорам ки дар оянда китобро чизе иваз нахоҳад кард, ҳамон тавре ки дар гузашта низ онро чизе иваз карда натавонист. насри бадеӣ адабиёти муосири Ҳиндустон, махсусан жанри ҳикоя, дар давраи инкишофу такомули худ аз нуқтаи назари навъҳои адабӣ, мазмуни ғоявӣ ва ҳам аз лиҳози сабку ҷараёнҳои адабӣ рушду нумӯи назаррасе намудааст. таи ин муддат дар адабиёти ҳинд нависандагони зиёде ба офариниши асарҳо шуғл варзиданд, ки ҳар яке бо ин ва ё он офаридаи худ дар такомули ин адабиёт саҳми муайянеро гузоштанд. аз ҷумлаи чунин шахсиятҳои намоёни адабиёти ҳинд Кришан Чандар мебошад, ки дар таърихи адабиёти муосири ҳинд ҳамчун нависандаи соҳибистеъдоду хушсалиқа шинохта шуда, ба қатори беҳтарин адибони садсолаи бистум шомил гардидааст. Кришан Чандар дар тӯли ҳаёти бардавоми 63 солаи хеш муаллифи чандин роману повест ва ҳикояву очеркҳои тарбиятомӯз ва инъикосгари ҳаёти оддии мардуми ҳинд мебошад, ки тавонистааст соҳиби шӯҳрати беандоза миёни тамоми халқиятҳо гардад. яке аз чунин романҳои ин нависандаи барҷастаи ҳинд як гулу сад харидор мебошад, ки дар бораи ҳаёти лӯли духтаре, ки номаш Лочи аст ва дар тӯли ҳаёт бо мушкилотҳои зиёд ва ноадолатиҳои рӯзгор дучор меояд, нақл мекунад. китоби дӯстдоштаи ман як гулу сад харидор мебошад, ки муаллифи он Кришна Чандер нависандаи ҳинд мебошад. муҳтавои асосии ин асар иборат аст аз шуҷоатмандии як зани ҳинд, ки ҳарчанд ки занон дар Ҳиндустон он қадар мақом надоранд, аммо дар ин ҷо хеле хуб шуҷоати он зан тасвир ёфтааст. ин асар хеле асари ҷолиб мебошад, ки он диққати хонандаро ба худ ҷалб мекунад. асос барои он ман ин китобро интихоб кардам, ки ман мехостам дар бораи ҳаёту чӣ гуна зиндагонӣ кардани ҷугиён маълумот гирам. ин китобро аз забони ҳиндӣ ба забони тоҷикӣ Утами Хулиқназар тарҷума кардааст. Кришан Чандар симои занро воқеъбинона тасвир намудааст. зан, мегӯяд ӯ, модар аст, манбаи зиндагӣ аст, ибтидо ва интиҳои он аст. вай худ дар торикӣ зиндагӣ ба сар мебарад, лекин аз торикии хеш дурдонаҳои дурахшонро меофарад. дар асарҳои худ Кришан Чандар тасвири гӯшаҳои гуногуну торики сарзамини Ҳиндустон, маҳалҳои ифлос, шароити ниҳоят баду тоқатфарсои табақаҳои поёнии аҳолӣ, ҳукуматҳои маҳаллии гуногунсоҳа, ки муваззаф ва марбут ба пешбурди аҳли ҷомеа мебошанд, зуд ба назар мерасанд. адиб дар тасвири онҳо аз тарзи анъанавии устухонбандии ҳикояҳои пешинааш даст мекашад. албатта Кришан Чандар аз қонуну қоидаҳои умумии жанри роман берун нарафтааст, вале асарҳои ин давраинаи ӯ ба хатҳои гуногуну бисёртарафаи сюжа аз дигар романҳо фарқ мекунанд. дар ин асар нависанда бештар ҳамчун равоншинос афкори хешро баён мекунад. бояд зикр кард, ки дар ин давра дар ин жанри адабӣ адибони зиёде қувва озмуданд, ки мақомашон дар адабиёти ҳинд аз Кришан Чандар кам нест. дар асарҳои нависанда бештар таъсири ҷараёни тараққипарвар ба назар мерасад. ӯ кӯшиш ба харҷ додааст, ки дар ҳикояҳояш ғояҳои инсондӯстиву инсонпарвариро тараннум намояд ва бо тасвири ҳақиқат ва рӯзгори воқеӣ санъати волои хешро нишон дода тавонистааст. ин аз саҳнаҳои хеле ҷолиб иборат аст. дар ин асар бештар аз шуҷоатмандӣ як лӯлизан гуфта шудааст, ки он чӣ қадар боғайрат мебошад. дар яке аз саҳнаҳои ҷолиби он, ки бештар диққати маро ба худ ҷалб кардааст, ҳарчанд ки ӯ зиндагони вазнинро ҳам асар мегузаронад, зиндонӣ ҳам мешавад ва як нафари оддиро дӯст медорад, аммо наметавонад зиндагони худро созад. хонанда ҳангоми мутолиаи асар дар ҳар як сатраш аз тарзи ҳаёту рӯзгордории мардум, ки асосан дар шаҳри Бамбай мегузарад, огоҳӣ пайдо намуда, ҳамроҳ бо лӯли духтар Лочи бо тамоми шиносон, дӯстон ва душманонаш шинос шуда, то ба охир чун як ҷузъи асар бо ноадолатиҳои рӯзгори ӯ мубориза мебарад. ман ин китобро хондам, таъссуроти хеле зиёд бардоштам ва хулосаи ман дар он мебошад, ки вақте ки ҳар як зан, хоҳ он дар қабилаи ҷугиҳо бошад, чӣ зани оддӣ, ӯ бояд ба монанди ҳамин Лочи шуҷоатманд бошад ва кӯшиш кунад, ки зиндагони худро пеш барад ва нагузорад, ки касе ҳаққи ҳуқуқи ӯро поймол созад. дар умум романи Кришан Чандар як гулу сад харидор дар замири ҳар як хонандааш муҳаббат ба ватан, халқи худ ва мудом дар саҳнаи пурталотуми зиндагӣ мубориза бурданро талқин менамояд. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз дилхоҳ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.